ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузуфи хачебек соли барои 6 1991 солае ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ, техники қаро дорад. мошин салон тоза, чихолои нав дорад, 4 та диска, 4 та балони миёна, ходовой, радной краска. дӯстони азиз, мошин дар ҳолати кори қавӣ 1 сола ҳуҷратам дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 19000 сомония ки боз муомила ва савдои хубам мешавад. ва кадом дӯстоне ки агар ин мошин маъқул бошад, харидани бошад, рақамҳои Тоҷикистон шунавад ва рақамҳои Россияшон дар ин номеро имо WhatsApp ҳам аст. метавонед бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо занг зада гирен, ё ки дар рақамҳои Тоҷикистон промой занг занед, ба шумо ҷавоб метиҳанд. марҳамат. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст Mercedes-Benz C-класса ки сечка простой элеганса соли барои 6 1994 солае ки 34 бензини холия мегасоҳибшон газ надорад. авиамотораш 1.8 литр ки коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин абагрев сидения дорад, 4 дар электропакет, 4 та балони 80%, хоб диска ва калпакои худша, радной краска серебристи, салон тоза, мошин бе ягон камбудия. дӯстон, мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи қабодиён. нархаш 40000 сомония ки боз арзон ва муомилаи хубам мешавад. мегӯяд кадоми харидори аниқ бошад. мошин бе ягон камбудия ки сайҳистаниш беҳтарин ай. номерои Россияшон аст. кадомтон агар харидори аниқ бошад, дар ҳамин рақамҳо занг занед, ки дар WhatsApp ин мошина метавонед нависед ва бештар маълумоти пурраша гиред. муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира хоҳед фурӯш намудан, дар номерои имо WhatsApp партер мо дар видеои оянда реклама мемонем. Opel Vectra аст. дӯстони азиз, ки Opel Vectra аст соли барои 6 1991 соле 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамотораш 1.6 литр мегасоҳибшон, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техника мегасоҳибшон, аккумулятор надорад. не ки як та аккумулятор мезанед, агар ки хоҳед як краска дигаш мекунед зури бад мешавад, дига ҳама ҷош 100%. мошин маълумотои бештарша бо телефон гуфтаган айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 8500 сомония ки савдош дар назди капот мешавад. дӯстони азиз, агар шумо наличи сум дошта бошед, мошин солош 90 аст, Vectra, яъне ки сайсаниш соза мега. рақамҳошон дар поини видео метавонед бештар маълумотша гиред. марҳамат. ваз 21099 аст. дӯстони азиз, ваз 210 молодежин аст. чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед? соли барои 6 2002 солае ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ, техникаи қарордод мегасоҳибшон. мошин 4 та балони средни, 4 та диска, салон тоза мега. хай нами камтарак як дари ақибша камтарак задагӣ аст. хайхтон дар асфалт дидесен ҳамин ха ба фикрам камбудӣ дорад. хай бо маълумоти бештар аз худашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони дар пойтахта. нархаш 6000 сомония ки боз савдоам мекуна мега, яъне ки арзон мекуна мега. срочно сум дар кора. рақамҳошон дар поини видео ҳастанд. метавонед бештар маълумот чагиред. сфедаш ҳам хел серебризи радной аз худашон марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, Opel Vectra B аст ки Opel дути соли барои 6 1996 солае ки 34 бензин газ дорад. кор мекунад. авиамотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин мега қарор дорад соҳибшон. радной краска, 4 та балони 80%, 4 та дискаҳои аз худаша. дӯстони азиз, салон тоза бе ягон камбудия, яъне ки мошин мега бе ягон расход надорад. маълумотои бештар ба телефон мегирем.
мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи кӯни бодом нархаш 27000 сомония ки савдои хубам мешавад мегӯяд дар назди капот мошин ягон расхода ягон ҷур сарапина пӯшидагӣ надорад ки сайзиянаш беҳтарин ай ба кадом дӯстоне ки агар ин мошин маъқул бошад дар ноҳияи кӯни бодом метавонед рафта бинед ёки занг занед бештар маълумотша гиред. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз ваз 2106 аст ки соли барои 6 1986 сола 34 бензин газ дорад кор мекунад абиомотораш 4 литра мега соҳибшон коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад номерош транзит 4 та балони 60 фоида 4 та дискаи худош раднои краска салон тоза магнитофон яъне ки мошин соза мега хай бо бештар маълумот дӯстони азиз аз худашон мега ёки рафта мошина аз пеш мебинем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Иста равша нархаш 8200 сомония ки бо савдо ва муомилаи хуб мекунем мегӯяд сум дар кора Россия мерав ба ҳамин хотир билет мегиранд сум дар кора мошина арзон фурӯхтесиянд рақамошон дар поини видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пураша аз соҳиби ҳамин 06 гирен. дӯстон агар шумо ҳамин хел мошини фурӯшӣ дошта бошед хоҳед реклама кардан дар номери имо васаб роӣ кунед дар видео оянда рекламаи хушрӯш мемонед. мошини фурӯши навбати мо аст дӯстони азиз Mercedes Benz C-класс C-ка соли барои 6 1995 солае ки 34 бензин газ дорад кор мекунад абиомотораш 2 литраи коробкаш автомата мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мошин 4 та балони 80% 4 та дискаҳои аз худаш яъне ки 4 электропакет нашод ҳуҷҷат танировка ягон маълумот нестай аз худи соҳиби мошин мегиред хаддавои ҳамаш кагната мега срошна сум дар кора мега ба ҳамин хотир мошина фурӯш намуда раднои краска ҳамин хел сафеда дӯстони азиз мошин айни ҳол қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри душанбе нархаш 45000 сомония ки бо муомила ва савдо ҳам мекунем мега яъне ки арзон мекунад бародари нархам дорад рақамошон дар поини видео аст ки кадомтон агар маъқул карда бошед занг зада метавонед бештар маълумоти пураша аз соҳиби ҳамин сечка гирен лайкото намоед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон падиса кунед чӣ мошине ки дар кора нависед албатта пешкаштон мекунем. Opel Astra F дӯстони азиз дар кузуфи хачбек соли барои 6 1996 сола ки 34 бензин газ дорад кор мекунад абиомотораш 1.6 простои коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстони азиз мошин 4 та балонои яъне ки средния мега 4 та дискаҳои рамашка раднои краска сафед яъне ки нашод ҳуҷҷат ичи ягон маълумот додагӣ нест люк дорад магнитофон яъне ки самбуфер ҳамин хел чизо мондаги мошин молодежине ки солошона сум дар кора мега мошина фурӯш намудиям мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷа нархаш 24000 сомония ки савдо ва муомила мешавад дар назди капот муомилаи хуб дорад мега соҳибашон марҳамат дӯстоне ки агар дар шаҳри хуҷанд бошанд ки рафта мошина аз дигар ҷоам агар бинанд муомила ва савдо мекунем мега дар пеши капот марҳамат занг занед. мошини фурӯши навбати дӯстони азиз бояд аст Mercedes Benz C-класс C-ка ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед бисёртар монед ба мо C-ҳо бисёр пешниҳод карданд ки мо баҳри шумо омода кардем дӯстон C-ра соли барои 6 1995 сола 34 бензин газ дорад кор мекунад абиомотораш 8 литраи коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 электропакет 4 та диска 4 та балони средни раднои краска ҳамин хел серебриста ки мошин сайзиянаш мега беҳтарина бе ягон камбудӣ мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахти худамон нархаш 37000 сомония ки савдо ва муомила дар назди капот мега хоҳиш кард агар беҳуда занг назана кадоме ки харидора фақат занг зана адреса мегӯянд ки мошина рафта аз пешбинӣ ва савдо мекунем мега дар назди капот муомилаи хубам дорад марҳамат метавонед занг занед дигар маълумотша гиред. ваз 21099 аст дӯстони азиз ваз 21099 молодежни аст соли барои 6 1994 сола ки 34 бензин газ дорад кор мекунад абиомотораш 1.6 литраи коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон раднои краска ҳам хел номеро транзит 4 та балонои 50% дискаҳои худаш салон тоза магнитофон яъне ки мошини советский аст ки молодежни кадам мешавад я дискаҳои нав мезанеша исусия мекунад мошинча пои худ чотка мешавад ки нархаш арзон ай
срочно сум дар кор мега. Мошин дар шаҳри Душанбе дӯстони аз айни ҳол нархаш 7500 сомоние ки бо муомила мекина мега. Ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел ваз битак нолавадан дар кор бошад рақамошон аст метавонен бештар маълумот пураша аз ҳамин соҳиби худашон гирен. Марамат занг занед хоҳиш мекунем меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайкото намонед ва чӣ мошине ки дар кора нависед албатта пешкаштон мекунем дар видеоҳои оянда. Daewoo Tico ҳаст дӯстони азиз ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед. Daewoo Tico соли барои 6 1990 сола мега соҳибшон сӯзишвориш бензини холия газ дагинесе объем мотораш 0.8 литри кам масрафаки мошин мега беҳади бад кам масраф ва кам расходае. Коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. Мошин 4 балони 64 диска салон тоза магнитофон радной краска ҳам хел сафеди хиратарака инам хел сафеди радной дӯстони азиз ки мошин дар ҳолати кория мега нашуд ҳуҷҷати чизои ягон маълумот нест ёки буд шудага ёки буд нашудаги аз худашон мепурсед ки мошин мега пӯшидагӣ надорад ҳама ҷо сатҳои чашкаҳошам хубае. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нархаш 9000 сомоние ки бо савдои хубам ва муомила мекунем мега дар наздикапот. Барои дӯстоне ки агар рафтатонан мошина бинанд аз пеш савдо карда гиранд. мошини фурӯши навбати мо дӯстон ҳастае Opel Astra J ҳастае ки свети амихе раднои сирхай соли барои 6 1999 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад объем мотораш 1.6 литри простоя мега 1.6 простоя мега соҳибшон. мошини коробкаш механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задагии пӯшидагӣ надорад. раднои 99 сола 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. кондитсионераш кор мекунад мега соҳибшон. дари пешаш электропакете газ бензин ҳамаш 100% кор мекунад. мошин ходовоям дорад. 4 балони миёна 4 диска бе ягон камбудӣ магнитофон мотораш ҳамаш 100% мега тоқа сум дар кора мега срочная фақат суми холӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб нархаш 30000 сомоние ки боз савдо ва муомилаи хубам мекунем мега соҳибшон дар назди капот. агар мошина дӯстон нафурӯхта бошад шумо метавонед ки рафта савдо карда харед. мошин беҳади бад арзон аст дӯстони азиз. маҳрамат занг занед. шумо агар ҳамин хел мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама дорем дар номери имо васаб рекунем реклама менем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ ки ба мо равон кардам пешкаш кардем то видео оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.